Салом бародаро, хуш омаде ба сайти мо. Бародаро, як аксияча чихеле ки моҳи шарифи Рамазон ай. Бародаро гуфтам як аксия кунем оиди битаваи техника ки ма устои мисол духовка, радиатор, мешта, тефаль, утюг, ҳами чизо мисол аюдаш мебурам, запчастҳоро дорам, ремонт мекунам. Гуфтам ба ягон камбағал мисол ҳамихе дасти худро бирасонам ки дар хонаш мисол ягон тад бародаро касе ҳам видеоро мебинад дар ҳамсоягиш ягон камбағал дорам, метавонад дар ҳами комментария нависа, адресоша нависа, мо рафта ба ӯ кӯмаки худмона мерасонем. Гуфтам як ҳамихе кунем, касе да маъқул шид бародаро ҳамя падилиса куна классаҷиқа то што фаҳм шава, мо кӯмаки худмона мисол бирасонем ба ҳамон ниёзманд. Ана ҳами чизое ки номбар кардам, ҳами чизоро мо мисол мекунем бародаро. ҳатман миненита нависен, падилитсаш кунен, ҳами чизое ки гуфтам ҳамёра тоқа бародаро, чизое ки мисол дигар халдени палдени хай чизода не пока мо нестем, ҳами чизода ки истифодаш мебарем. Хоб бинависен, миненатона зинда сарбаланд боше, ҳатман падилитсаш кунем ки як ниёзмандам фаҳма. Анавай сум надора яхелош ки ба усто бара, аммо чико кардем, мо бепул ремонт мекунем, метимаш. Раҳмат, робот бошед, дастгирӣ.